наврӯз яке аз шукӯҳмандтарин ҷашнҳои миллии мардуми тоҷик ба ҳисоб рафта, бо фаро расиданаш фазои зиндагии мардуми фарҳангпарвари моро саршор аз шодмониву сурур мегардонад. бо роҳияи идона ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар муассисаи давлатии донишкадаи байналмилалии хуҷанди донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории тоҷикистон бо шукӯҳу шаомати хос таҷлил гардид. наврӯз ки маънояш рӯзи нав буда, оғози соли нави хуршедӣ ва эҳёи табиатро таҷассум мекунад, рамзи зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзиву боғдорӣ ва баробаршавии шабу рӯз ба шумор меравад. маҳз ҳамин арзишҳо наврӯзро ба ҷашни умумибашарӣ табдил дода, тоҷикистонро ҳамчун ватани наврӯз муаррифӣ менамояд. дар доираи чорабинии идона донишҷӯён хони наврӯзии рангоранг ороста, анъанаҳои миллиро бо эҳтиром ба намоиш гузоштанд. хони идона бо ҳафтсин ва ҳафтчин, анвои гуногуни таому хӯришҳо, нонҳои миллӣ ва дигар рамзҳои фаровонӣ оро ёфта, бозгӯи баракати зиндагӣ буд. ҳамзамон намоиши касбу ҳунарҳои мардумӣ, аз ҷумла дӯзандагӣ ва дигар ҳунарҳои қадимӣ ташкил гардида, диққати ҳозиринро ба худ ҷалб намуд. бозиҳои миллӣ низ қисми муҳими чорабиниро ташкил дода, мусобиқаҳои сангбардорӣ, бандкашӣ, шашка ва шоҳмот бо иштироки фаъолонаи донишҷӯён баргузор гардиданд. ин гуна тадбирҳо на танҳо рӯҳияи идонаро боло мебаранд, балки дар таҳкими ҳисси ҳамбастагӣ ва дӯстӣ миёни ҷавонон нақши муҳим доранд. ба гуфтаи иштирокдорон, расму оинҳои наврӯз ки дар заминаи тамаддуни қадимаи моддиву маънавии мардуми тоҷик ташаккул ёфтанд, имрӯз низ аҳамияти худро гум накарда, инсониятро ба сӯи арзишҳои олӣ, ахлоқи ҳамида ва маънавияти баланд роҳнамоӣ мекунанд. либоси миллӣ ҳамчун яке аз нишонаҳои асосии фарҳанги миллӣ дар ин рӯз мавқеи хоса дошт ва иштирокдорон бо пӯшидани пироҳанҳои миллӣ эҳтироми худро нисбат ба анъанаҳои ниёгон нишон доданд. яке аз ҷашнвориҳои кӯҳанбунёд ва таърихии мардуми тоҷик наврӯзи аҷам маҳсуб меёбад. наврӯз дар баробари кӯҳанбунёд ва таърихӣ будан маншаи пайдоиши худро дорад. аз ҷумла дар тасвирҳои асотирӣ, хусусан дар асарҳои таърихӣ, дар шоҳномаи абулқосим фирдавсӣ, дар асарҳои абурайҳони берунӣ, умари хайём, пайдоиши ин ҷашни муқаддасро ба шоҳ ҷамшед, яке аз шоҳони пешдодӣ нисбат медиҳанд ва оини наврӯзӣ чӣ гунае ки аз номи он бармеояд, бо падид омадани рӯзи нав, яъне баробар шудани шабу рӯз нисбат медоҳанд ва яке аз оинҳои бисёр ҳам маъмули наврӯзӣ, чӣ хеле ки мо шумо медонем, ин оростани хони наврӯзӣ маҳсуб меёбад ки ниёгони мо аз қадим, аз замони пайдоиши наврӯз то кунун бо оростани хонҳои ҳафтсину ҳафтчин ин ҷашни қадимаро таҷлил менамуданд. бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, соли 2010 ҷашни байналмилалии наврӯз ба рӯйхати мероси ғайримоддии фарҳанги башарият ворид гардида, аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун ҷашни байналмилалӣ эътироф шудааст. байналмилалӣ гардидани наврӯз шаҳодати он аст ки ин ҷашн арзиши умумибашарӣ дошта, миёни халқҳои гуногуни ҷаҳон пазироӣ ёфтааст. дар замони соҳибистиқлолӣ наврӯз ҳамчун унсури муҳими худшиносии миллӣ дар баланд бардоштани ҳисси ифтихор ва ваҳдати ҷомеа нақши муассир дорад. дар фарҷоми чорабинӣ барномаи рангини фарҳангӣ пешкаши ҳозирин гардида, фазои идонаро боз ҳам гарму хотирмон намуд.